мо ба забон мусалмонем, ба амал берин ай марзи буми исломем, тавар мусалмонем, то дар мо мушкилие ба вуқӯъ напайванда Аллоҳ ҳаёт намекунем. Умни дуракем, айраҳим ғафур буданаш истифода мебарем. Оча то кадом дараҷа гуноҳҳои фарзанда чашм мепӯшаву мебахшад. Аллоҳ триллион маротиба зиёд аёча моро дӯст медораву ғамхорӣ мекунад. Агар дар рекорди Гиннес гуноҳ илова мекарданд, мо мардум ҳама рекордсмен будем. биё ҳама каска кӯя баандешем, да бардачок чи амалои хайр дорем. Бардачок бӯи муши мурдагӣ мекунад. Я бемори бечораи ниёзманда сторис кунем, шароит нест гуфта саг суроғиш намекунад. Я гифа сторис кунем, ҳама спонсор мешавад. шароитам балабол кардем ки оё да нафаре ба маърифат, ба илм, ба одобу ба тақво шиданаш сабаб шидем. рақиба рафиқ кардем, баръакс 100 рафиқа парокандаву душман карда тонистем. мор агар аймории мо дарак меёфт, мегуфт парвардигоро мара қурбақака ки бандаот шармандам кардам. мо аз иштибоҳи худмон канораҷӯӣ намекунем, бо дигарорам даъват мекунему шарики гуноҳ месозем. зиёфат ташкил ки ҳама меоянд, ягон кас эмбе намегирад. одами мехостагид яъне намехостагитам меояд. даъватномаи як шера 10 шағоли дига ки серакопия мекунанд меояд. любой дача даъватшон ки адреса нагиянд ба бӯи гӯзи цир карда меованд. ё балниса ё милиса да бғалт, агар Джейсон Стэтхэма ба саршон роӣ кунӣ намеоянд. кишкаблудо ғам хӯрда наметонанд. ҳози ай номус гапза мега ягон ресторани нав ҳӯшидайда душанбе. дарди касеро ҳамчу дарди хеш қабул накардем. танҳо ба дигарон сабаби бебаракатӣ, бадбахтӣ, пастӣ, зарар ва шармандагӣ гардидем. садҳоро олудаи кайф кардем, ҳайф кардем. барои фоидаи хеш болои дигарон тӯҳмату зулму ситам раво дидем. эй бандаи миранда, алло чи найрангу ҳила. анде наша ҳоҷӣ вале нашикан ягон дила. каъбара иброҳими халилуллоҳ сохтагиай, вале и дила созандаи иброҳим. питака тарафи даҳани аждаҳор тол нате, ба ориқиш хокистар хоҳӣ гашт. мо ҳама меҳмонем. да меҳмон такаббурӣ ва ноҳурматӣ нисбати соҳиби намакдон намезебад.